Ҳар кори хайре ки мекунем, аз барои ризогии Аллоҳ таоло анҷом диҳем, зеро ризогии Аллоҳ таоло аз ҳама гуна дастовардҳо қиматтар ва муқаддастар аст. Албатта ки ба ҳама пулу мол лозим аст, аммо дар он амалҳои арзишдор ризогии Аллоҳ таолоро низ ҷо диҳем. Боз амалҳои хайре бояд анҷом диҳем, ки дар он заррае аз моли дунё ворид нагардад. Пас бо изни Аллоҳ таоло барои дарёфти ризогии Аллоҳ таоло таваҷҷӯҳамонро ба сӯи беморону эҳтиёҷмандон банд мекунем. Худоё, барои дарёфти ризогият ба мо иродаи қавӣ иноят бифармо. Ассалому алайкум, бобоҷон, бародар блогер медиа. Мо хеле рӯзи бад даем. Бачамам аз чӣ рӯй кардам, хизмат рӯй кардам, оператсия хурд омад. И бачаи дуюм аз синфи нӯҳ бировардум, Москва рӯй кардам, пастава шид. Дар ҳолати бад қарор дорем. Агар илоҷ бошам, мо да ёрдам кунем. А ягон ҷо мо да ёрдам неста, шароит нест. Ина дута духтар дорам, шароит надорам, паспорт худам надорам, дута духтарам шудан ма надора. Шароит нест, ки як телефона бихарем, гап занем қатъиан бачамо. Ассалому алайкум, бародарҷонои ма. Чӣ хеле ки диден, ами холара, ами одами эҳтиёҷманд худаш маълумай, бародарҷоно. Ана рости гап, и апа худаш, бигем ки, чӣ хеле ки наворда гуфтак, даже, бигем ки, суми надора, ки ягон телефон бигира, қатъи бачаш связь да биброя. Ана рости гап, як апаи дига мада муроҷиат кард, гуфт, ами хел як айҷомон як нафар ҳастай, ай райони Вахш, беҳад вазъияташ безебай. Ана чанд рӯз пеш гуфта буд, хай, сабаби ки корон зиёдтара. Чӣ хеле ки медонем, бародаро, ма чи на дар Туркияам, даже дар Россияам будам, ҳамин хел одаморо кӯшиш мекардам, ки ана гарчанде дар Тоҷикистонам набошам, ҳамин хелиёро дастгирӣ кунем. Ма ҳамат миннатдорам, ки ҳамин хел одаморо, бигем ки, бетараф нестен. Ҳар як наворе ки мо мепартоем, шумо саҳми худтона мегузорен. Ҳазорон бо раҳмат, бародарҷоно. Нафарое ки маро аввал тамошо мекунад, медона худшон. Хай, нафарое ки нав дар канал, мисол, дуромадаем, тамошо дорем, бародарҷоно, ана хоҳиш мекунам, ки ана лайк монед, ки ҳамин видео паҳн шава. Медонед, ман аввал гуфтам, ки лайк ба чӣ мақсадай. Ҳамин видео паҳн мешавава, ҳамин холара ёрдам мекунанд. Хуб, бародаро, ин маҷбурӣ нест. Ма пеша ки бигӯм, ки ма бародарои муҳоҷира нагуфтестам, ма бародарои хайрхоҳ, ӯ фарқ надорад дар кадом гӯшаи дунёай, хайрхоҳ. Оли медонам, коммент а мегӯем, ки э, муҳоҷиро. Ман худамам муҳоҷирам, ман худамам муҳоҷирам, бародаро. Фарқ надорад муҳоҷир, мисол, то қадар Россия не, ма гарчанде дар Туркияам бошум, муҳоҷир ҳисобам. Бародаро, ҳама каса якҷо шем, бародарҷоно, ана ами холара як ёрдам битем. Хай, ҳолша дидем, бечора даже гап зада наметона. Одами камбағала медонем ку. Хай, аки дига шарт нест исша гуфтан. Хулос ки, кадоми чанд қадари метона, бародарҷоно, хоҳиш мекунам, кадомед ки наметонен, дар ҳаққш як дуои некунен, як гапи хуб бинависен коммент а, ягон гапи безеб, гапи хубаш бинависонен, ки ана аку апа телефоне надора, ки, бигем, комментҳои шуморо бихона. Ки ба ҳар ҳол хуб нест ҳар чиз гуфтам. Ана баъд, бародарҷонои хелае ки мара ями апа чанд қашид, ки гуфтеса, ами хел видеора роӣ кард, гуфтам, хай, иншаалло, ки вақт биёвум, ма я илоҷ мекунам. Ина ма вақт ҷудо кардам. Ози, бародаро, соат ай 2 нӯҳта гузашт, бигем, 2-и шавай соат. Ма вақт ҷудо кама, ҳамин навора, бигем, сабт карда, монтаж карда, тайёр кардаистам. Иншоалло, каналда мемонам. Хоҳиш мекунам, бародарҷоно, я дастгирӣ кунен ҳамин холара. Ман миннатдорам ба худо, ҳамин чӣ қадар одамоеро ки навор кам ёрдамшон кардем, ман аз замин то осмона миннатдорам. Хай, ҳар ка мекунад, всё равно барои дунёи худаш мекунад, ира худтон медонед. Не ки ман ай чӣ хирсандам, ки ҳар як нафаре ки навор мекунам, бетараф нестена, ҳамин навори маро дастгирӣ мекунен. Ҳастай бародарое, ки бисёри одамози дар Ватсап группаи ҳамсинфош ҳастай. Бисёре амихе бародарое, ки группаи ҳамсинфош да мепартоя, баъд сум ҷамъ мекунанд, мисол, аммо апада мепартоянд, бо скриншот мекунанд, ма дароӣ мекунанд Ватсапамда, мегӯянд: «Акена, мо ай фалон район, ай фалон мактаби намечанд, мисол, синфи таваллуди намечанд», мисол, ҳамаша менависонанд. И мо да як чиш мегӯянд, мо хирсанд мешавем, ки, мисол, таваллуди 2002 ё 2003, дуҳазору чанд, 1900 чанд, ай фарқ надорад, мисол, таваллудиш мегӯяд: «Таваллуди мо ҳами хел, мактаби намечанд, ай фалон район, ина группаи ҳамсинфода партофтем, байни худмон ҳами қасм ҷамъ кем, бародар». Скриншот чароӣ мекунам, мисол, дар Ватсапи ма. Хай, ма ҳар як видеомда Ватсап ма мемонам номеро ма. Ина агар боша ҳами хел бародаро, ина рақамҳои Ватсапи ма, метавонед роӣ кунед. Иншолло, ки вақти сбори ҳами апара мегем, ки чанд сум ҷамъ шидай, мегем: ай фалон район, фалон мактаб, таваллуди чанд, ина ҳамсинфон ҳами қасм ҷамъ кан, апада додан, мисол. Иам як обрӯи худмонай, бародаро. Хоб, ба як чиз дига, кадомед ки ай ноҳияи Вахшен, хоҳиш мекунам, ки бирен ҳами апара бо ай пеш як бор бибинен. Як навор анди хитона нишонам натен, майли, ма рӯзӣ, просто як ай пеш видео кунем, бугӯ: «Бародар, бобоҷони, на мо умем». Як акиш желание хитае, ки ягон чиз харид мекунӣ, намекунӣ, мисол, хай, харид кунӣ, боз савобай, бо худада хуб навор мекунӣ, намегӯй: «Бародар, мо омадем, ина апара ай пеш дидем». Просто як хабар бихоҳӣ, хита нишон метӣ, нахоҳӣ, маҷбур нест, хитам нишона метӣ. Просто мегӯӣ, ки на мо дидем, дар ҳақиқатан ҳами апай нами хел ҳолдай. Мисол, ман ҳамин навора дар вақте ки, чӣ мегӯянд, сборда, ман ҳамин навора нишон метиҳам, ки то мардумо бисёрш ҳаста, мегӯяд: «Ту дар Туркияи, ай куҷо медонӣ, ки ӯ дар чӣ ҳолай?» Барои ҳамин, бародарҷоно, ман кӯшиш мекунам, ки дар вақти сбор чанд сум ҷамъ шидан, ман ҳамун кӯтоҳ навора мемонам. Баъд кадоме ки группаи ҳамсинфо қати чандсумӣ ҷамъ мекунанд, мепартоянд, ӯро ҳам кӯшиш мекунам, ҳамаша дар як навор мемонам, бародаро, ҳама тамошо кунанд. Хулас, дар ҷое ҳастен, Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Видео дароз нашава. Хай, хитон ҳола диденина, кадоми чанд хай метавонед хайр кунем. Боқӣ Худованд нигаҳбонтон боша, бародаро. Раҳмат, ки видеоҳоро дастгирӣ мекунен дар историҳои Ватсаптон, чӣ дар дигар шабакаҳои имо, ай фарқ надорад, мисол, видеоро паҳн мекунен, лайк мемонен, комментҳои хуб мекунен. Барои ҳамаш ман миннатдорам, бародарҷоно. Худованд нигаҳбонтон боша. Як бор дигар салом алейкум ай мулки ғарибӣ, ай Туркия. Худованд нигаҳбонтон боша, бародаро.